Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мошинҳои фурӯшии курси имрӯза дар рӯи экран. Дар навори имрӯза мо мошинҳои фурӯшӣ ба нархи арзон аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон бари шумо пешкаш мекунем. Рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, дар ин рақамҳо танҳо дар Viber, WhatsApp мошинҳои фурӯшиатонро равон кунед. Касе дар канали мо меҳмоне обуна шавед, видео то охирша тамошо кунед. Дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. Беҳтарин мошинаи бардорӣ чӣ хел мошино дар корае, дар комментария бинависед. мо ҳатман мемонем дар навори оянда. бардорӣ як мошини фурӯшии Lada Priora соли бароишаш 2009 объём мотораш 1 ҳафта, сӯзишвориш танҳо бензин, коробка передачаи мошин механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархш бошад 27000 сомон, ба курси имзо гардонем 194000 рубл. Соҳиби мошин мега коробка ходовой губковат ҳамаш 100%, савдо дар пеши мошин. номерош дар рӯи экрани телефона, занг бизанед, маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дастрас намоед. бардоро мошини навбати Opel Astra дар кузофи хетчбек, соли бароишаш 1998, объём мотораш 1.6, сӯзишвориш бензини газе, коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархш боша 35000 сомон, ба курси имзо гардонем 251000 рубл. даъмоа ҳуҷҷат дора, мотораш расход надора, полни губковат кардагӣ, таутор ксенон, электропакет, кондитсионер кор мекуна, чашкош навай варид пусидагӣ надора, дискош пресига. илтимос беҳуда занг назанед, фақат харидор аниқ занг бизана, ягон сумша арзон мекуна. номерош дар рӯи экрани телефона, занг бизанед, вариантотона пешкаш кунед. бардоро мошини навбати Opel Astra J соли бароишаш 1998, объём мотораш 1.6, сӯзишвориш бензини газе, коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархш боша 30000 сомон, ба курси имзо гардонем 215000 рубл. соҳиби мошин мега состояние мошин нормалия, мошин як краска мега тамом. харидор аниқ бошед, занг бизанед, бо арзон ҳам мешидад. дар номерош дар рӯи экрани телефона, занг бизанед, маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дастрас намоед. бардоро мошини навбати Nexi Daiwa соли бароишаш 2000, объём мотораш 1.6, сӯзишвориш бензини газе, коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархш боша 15000 сомон, ба курси имзо гардонем 107000 рубл. 4 баллон нав, краскаш нағзай, сиденёш Opel, мотораш дуд намекуна, масъала намехӯра, электропакетош кор мекуна. номерош дар рӯи экрани телефона, занг бизанед, вариантотона пешкаш кунед. хуб бардоро мошини навбати ВАЗ 2106 соли бароишаш 1986, объём мотораш 0.6, сӯзишвориш бензини газе, коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархш боша 11000 сомон, ба курси имзо гардонем 79000 рубл. соҳиби мошин мега ки мошин алиш мешавад ба ягон Nexi Daiwa ё ки Daiwa Tico, Matiz ё ВАЗ 21099 қатъӣ. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. бардоро мошини навбати ВАЗ 2107 соли бароишаш 2007, объём мотораш 1.6, сӯзишвориш бензини газе, коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархш боша 25000 сомон, ба курси имзо гардонем 179000 рубл. 4 баллони нав, гази Euro 4, мотор инжектор, губковат дора, фарош ксенон, танировка 6 моҳи дигаш монда, ҳуҷҷатош 1 сола. харидор аниқ занг бизана, бо савдо ҳам мешавад. номерош дар рӯи экрани телефона, занг бизанед, маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дастрас намоед. бардоро мошини навбати ВАЗ 2109 соли бароишаш 2003, объём мотораш 0.7, сӯзишвориш бензини газе, коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар ҳисор, нархш боша 17000 сомон, ба курси имзо гардонем 122000 рубл. соҳиби мошин мега 4 баллони нав, документош бучидагиай, танировкаш 11 моҳи дига мондай. номерош дар рӯи экрани телефона, занг бизанед, вариантотона пешкаш кунед.
хуб бардорон мошини албатӣ ваз 2110 соли бароишаш 2004 абиён мотораш 1.6 сӯзишвориш бензини газа коробка передачаш механикае дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе нарх боша 19000 сомона ба курси 11 гардонен 136000 рубл. дисткоиш простояй тонировкаш то моҳи феврали соли 2020 илтимос беҳуда занг назанед, фақат харидор аниқ занг бизана. мотораша калсават кардан дар корай бо арзонам мешидад. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. бардорон мошини албатӣ ваз 2112 соли бароишаш 2006 абиё мотораш 1.5 сӯзишвориш бензини газа коробка передачаш механикае дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар рудакӣ нақш боша 18000 сомона ба курси 11 гардонен 129000 рубл. соҳиби мошин мегӯяд мотораш 1.5 16 клапанай потолок кожняй мошинча чоткакай центр замок дари пеш электропакетай алиш мешавад ба 2114 2109 2110 хати состоянии мошин соз боша. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. бардорон мошини албатӣ ваз 2115 соли бароишаш 2006 абиё мотораш 1.5 сӯзишвориш танҳо бензине коробка передачаш механикае дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе нақш бошад 31000 сомона ба курси 11 гардонен 222000 рубл. соҳиби мошин мегӯяд каскаи равнои хичай документош 1 сола магнитофон колонка оригинал 4 баллон пачка полни ходовой нав то амализатора ҳамаш навай алиш мешавад ба приора асраҷӣ ёки сечка болои маслиҳат мекунем болои суша маслиҳат мекунем мега соҳиби мошин. номераш дар рӯи экрани телефона занг бизанед вариантатона пешкаш кунем. хуб бардорон мошини албатӣ ваз 21099 соли бароишаш 2010 абиё мотораш 1.6 сӯзишвориш бензини газа коробка передачаш механикае дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе нақш боша 8000 сомона ба курси 11 гардонен 57000 рубл. соҳиби мошин мегӯяд ҳама ҷои мошин 100% баллонош навай акклиматораш нав магнитофон самбуфер колонка пачка ҳуҷҷатҳош тамом шидагиай учёт снимат кардагиай номерош транзитай центр замок дари пеш электропакет срочно сум дар корай фақат харидор аниқ занг бизанад. номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед маълумоти бештара аз хизми соҳиби мошин дастрас намоед. хуб бардорон мошини албатӣ дай уласетия соли бароишаш 2005 абиё мотораш 1.6 сӯзишвориш бензини газа коробка передачаш механикае дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ваҳда нақш боша 20000 сомона ба курси 11 гардонен 143000 рубл. срочно фурӯхта мешавад. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. бардорон мошини албатӣ москви 412 соли бароишаш 1975 абиё мотораш dvd сӯзишвориш танҳо газа коробка передачаш механикае дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар хуҷанд нақш боша 6000 сомона ба курси 11 гардонен 42000 рубл. техосмотр надорад. номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед маълумоти бештара аз хизми соҳиби мошин дастрас намоед.